дар поёни нишасти раҳбарони ҳукуматҳои кишварҳои узви иттиҳоди давлатҳои мустақил дар душанбе аз тасмими Украина барои хориҷ шуданаш аз ин иттиҳод таассуф карданд. Сергей Лебедов, раиси кумитаи иҷроияи иттиҳоди давлатҳои мустақил рӯзи ҷумъаи 1 июн дар ҳузури хабарнигорон гуфт, то ҳол аз Украина барои берун шудан аз узвияти иттиҳоди давлатҳои мустақил ягон дархости расмӣ нагирифтаанд. В официальном плане никаких шагов по выходу из СНГ. ба таври расмӣ Украина ба шӯрои иттиҳод муроҷиат накардааст. Барои ҳамин шумо дидед ки парчами Украина дар ин ҷаласа ҳузур дорад. мо хеле умед дорем ки Украина узви иттиҳод хоҳад монд. Барои он ки манфиатҳои умумӣ аст, дар ин ҷо пеш аз ҳама ба манфиати худи Украина. Дигар кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил хоҳони онанд ки дӯстии худро бо Украина ҳифз кунанд. мо садсолаҳо ҳамкор ҳастем. Сельских отношений с Украиной, поскольку столетиями мы вместе сотрудничали, взаимодействовали. ба қавли Сергей Лебедов, ҳамаи ҳайатҳои нишасти душанбе аз наомадани намояндагони Украина изҳори таассуф карданд. қаблан Петр Порошенко, раиси ҷумҳури Украина, гуфта буд кишвараш аз узвияти ин созмон хориҷ мешавад. аз ин рӯ намояндаи ин кишвар дар ҳамоиш ширкат надошт. дар оғози ҷаласа Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳури Тоҷикистон, зимни суханронӣ хостори танзими равандҳои муҳоҷират ва тақвияти ҳамкориҳо дар мубориза бо терроризм шуд. Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин аз сарони кишварҳои муштаракулманофеъ хостааст фаъолиятҳоро барои мубориза бо қочоқи маводи мухаддир, ки асосан аз Афғонистон ба Тоҷикистон ворид мешавад, бештар кунанд. Республика Таджикистан подписала решение Совета глав правительства Содружества. ҷониби тоҷикистон ҳама санадҳои дар рӯзномаи ҷаласа бударо имзо гузошт. мехоҳам қайд кунам ки консепсияи ҳамкории узви иттиҳоди давлатҳои муштаракулманофеъ дар масъалаи рушди ҳамкориҳои инноватсионии энержӣ ва техникаи коркарди он қабул карда шуд. дар мулоқот Дмитрий Медведев, нахуст вазири Русия, Андрей Кобяков аз Беларус, Абдулло Орипов аз Узбекистон, Бахиҷан Сакинтаев аз Қазоқистон, Муҳаммадкалӣ Абдулгазиев аз Қирғизистон, муовини нахуствазири Арманистон Яқуб Эюбов ва раҳбарони баландмақоми кишварҳои дигар ширкат доштанд. ҳайатҳои иштирокдори нишасти душанбе дар поёни ҷаласа 14 санади ҳамкориро имзо карданд. Шодмон Ятим, Мирзо Набии Холиқзод, Озоди Душанбе.